ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбати барномаи иттилооти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Наргиз Шарифзода. 11 октябр дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Брюссели подшоҳии Белгия асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ноиби президенти Комиссияи Аврупо, намояндаи олии Иттиҳоди Аврупо оид ба сиёсати хориҷӣ ва амният Ҷозеп Боррел мулоқот намуданд. Дар ҳафти вохӯрӣ масоили ҳамкории Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рушду номӯи муносибатҳои ҳамкории сори қаноатмандӣ карда таъкид доштанд ки Иттиҳоди Аврупо дар арсаи байналмилалӣ шарики муҳими кишвари мо мебошад. Ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои таҳкими ҳамкорӣ дар бахшҳои ояндадори иқтисод, тиҷорат, татбиқи амалии лоиҳаҳои судманд дар соҳаҳои мухталифи гуманитариву фарҳангӣ, бахусус маориф, тандурустӣ ва рушди маҳалро муҳокима карданд. дар ин зимн таъкид гардид ки инкишофи ҳамаҷонибаи ҳамкориҳои иқтисодӣ яке аз ҷанбаҳои муҳими муносибатҳои Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупоро ташкил медиҳад. Вобаста ба ин ҷонибҳо аз сатҳу муҳтавои ҳамкориҳо дар соҳаҳои энергетика, аз ҷумла татбиқи лоиҳаи Каса-Ҳазор ва ташаккули иқтисоди сабз изҳори қаноатмандӣ намуда, зарурати тавсеяи минбаъдаи онҳоро ба таври хоса қайд намуданд. таъкид гардид ки барои таҳкими ҳарчи бештари робитаҳо амалисозии санадҳои қабулшуда, аз ҷумла татбиқи созишномаи ҳамкорӣ ва шарикӣ миёни Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо ва пайвастани Тоҷикистон ба низоми имтиёзҳои гумрукӣ дар содироти молу маҳсулот ба Аврупо зарур аст. дар мулоқот ҳамчунин дар бораи ҳамкории ҷонибҳо дар самти аз байн бурдани пандемияи коронавирус, масоили истифодаи пурсамари захираҳои об, тағйирёбии иқлим, рафъи оқибатҳои он ва ҳифзи пиряху табодули андеша сурат гирифт. зимни баррасӣ масъалаҳои мазкур пешвои миллат аз номи ҳукумат ва мардуми Тоҷикистон ба ҷониби Иттиҳоди Аврупо барои ба Тоҷикистон расонидани кӯмак дар рафти оқибатҳои иқтисодиву иҷтимоии паҳншавии вируси COVID-19 ва тақвияти соҳаи тандурустӣ ба маблағи беш аз 112 миллион евро изҳори миннатдорӣ амиқ намуданд. сарвари давлати мо инчунин ба Иттиҳоди Аврупо ва кишварҳои аъзо барои дастгирии ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои об ва рафъи оқибатҳои тағйирёбии иқлим, ки ба яке аз мушкилоти ҷиддии замони муосир мубаддал гаштааст, изҳори сипос намуданд. дар робита ба ин роҳбари давлати мо изҳор доштанд ки Тоҷикистон 98% нерӯи барқро дар иншооти гирдиэнергетикӣ, яъне аз манбаъҳои таҷдидшавандаи аз лиҳози экологӣ тоза истеҳсол карда, аз рӯи ин нишондиҳанда дар ҷаҳон ҷойи шашум ва аз рӯи партовҳои газҳои гулхонаӣ ҷойи 135-ро ишғол менамояд. ҷаноби Ҷозеп Боррел дар навбати худ нақши боризи ҷониби Тоҷикистонро дар ҳаллу фасли масъалаҳои вобаста ба об ва рафъи оқибатҳои тағйирёбии иқлим баланд арзёбӣ карданд. инчунин ӯ иброз доштанд ки ҷониби Иттиҳоди Аврупо барои таҳкими робитаи минтақавӣ манфиатдор аст ва ин масоил меҳвари гуфтушунидҳоро дар ҷаласаи қарибулвуқӯи вазирони корҳои хориҷии G5+1 дар шаҳри Душанбе ташкил хоҳанд дод. ҷонибҳо зимни баррасӣ масоили амниятӣ ба таҳкими амнияту субот дар кишвари мо, тамоми минтақаи Осиёи марказӣ ва Афғонистон таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. талошҳои судманди муштараки ҷонибҳо дар ин арса ба хусус таҳкими ҳифзи сарҳади Тоҷикистону Афғонистон тавассути татбиқи барномаҳои Бомка ва Кадаб таъкид гардид. дар фарҷоми суҳбат изҳори боварӣ карда шуд ки ҳамкориҳои гуногунҷанбаи кишвари мо бо Иттиҳоди Аврупо дар оянда низ пайгирона густариш хоҳанд ёфт. имрӯз дар шаҳри Брюссел, пойтахти подшоҳии Белгия, асосгузори солҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо подшоҳи Белгия Аълоҳазрат Филипп мулоқот карданд. дар мулоқот масъалаҳои густариши ҳамкории неки дуҷонибаи судманд бо Белгия ва робитаҳои бисёрҷониба и доираи Иттиҳоди Аврупо баррасӣ гардид. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст аз пазироии дӯстона ва меҳмоннавозии гарму самимии ҷониби Белгия изҳори сипос карданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо таассуроти нек аз сафарҳои қаблӣ ба подшоҳии Белгия, ба хусус аввалин мулоқот бо Аълоҳазрат подшоҳ Алберт ду таъкид намуданд ки подшоҳии Белгия яке аз мамлакатҳои калидии қитъаи Аврупо, кишвари дӯст ва шарики боэътимоди Тоҷикистон дар Аврупо мебошад.
дар мавриди рушду тавсеяи минбаъдаи ҳамкориҳои дуҷониба соҳаҳои энергетика, бахшҳои мухталифи саноат ва ҷалби технологияҳои муосир ба иқтисоди Тоҷикистон аз ҷумлаи самтҳои ояндадори шарикии ду кишвар номбар карда шуд. ҷонибҳо зимни мулоқот масъалаҳои робитаҳои кишварҳоро дар сатҳи минтақавӣ муҳокима карданд. бо пуштибонӣ аз иқдомҳои якдигар дар ҳалли масоили глобалии сайёра таъкид гардид ки Тоҷикистон номзадии Белгияро барои ишғол кардани мақоми узви ғайридоимӣ дар шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид барои солҳои 2019-2020 ва подшоҳии Белгия дар навбати худ ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистонро дар масоили глобалии об ва иқлим ҷонибдорӣ намуд. аз қабули барнома ва лоиҳаҳои Иттиҳоди Аврупо барои Тоҷикистону Афғонистон ва Осиёи марказӣ изҳори қаноатмандӣ карда шуд. зимни баррасии масъалаҳои амнияти ҷонибҳо оид ба таъмини амнияти кишварҳои Осиёи марказӣ ва истиқрори сулҳусубот дар Афғонистон ва эҷоди шароити мусоид барои рушди осоиштаи он табодули афкор намуданд. таъкид гардид ки амнияти кишварҳои Осиёи марказӣ бо таъмини сулҳусубот дар Афғонистон иртиботи бевосита дорад. зикр гардид ки Тоҷикистон ҷонибдори ҳарчи зудтар барқарор гардидани сулҳу оромӣ дар ин кишвари ҳамсояи наздиктарин, дӯст, ҳамзабон ва ҳамфарҳанг мебошад ва Созмони Милали Муттаҳид бояд дар пешбурди ин раванд нақши калидӣ дошта бошад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар аз мавқеи устувори Тоҷикистон ҷиҳати ташкили ҳукумати фарогир дар Афғонистон ёдовар шуда, ҷонибҳо роҳҳои муассири истиқрори сулҳусубот дар ин кишварро баррасӣ намуданд. дар ин зимн ҷонибҳо ҷиҳати ҳалли мушкилоти Афғонистон, муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳои муосир аз қабили терроризм, экстремизм, гардиши ғайриқонунӣ маводи мухаддир, киберҷиноятҳо ва дигар зуҳуроти хатарбори ҷинояткории муташаккили фаромилӣ изҳори омодагӣ намуданд. дар анҷоми мулоқот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз подшоҳи Белгия Аълоҳазрат Филипп барои боздиди расмӣ аз Тоҷикистон даъват ба амал оварданд. امروز در شهر بریوسل اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با نماینده مخصوص اتحاد اروپا اوید به آسیای مرکزی خانم تری هکالا ملاقات کردند. در رفت ملاقات مسائل همکاری در ساحه‌های سیاسی، اقتصادی و فرهنگی بررسی گردید. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان از امکان دیدار و ملاقات اظهار سپاس کرده. خانم تری هکالا را برای تامین شدنش به وظیفه نماینده مخصوص اتحاد اروپا اوید به آسیای مرکزی تبریک گفتند. جانب‌ها تحکیم همکاری در سمت مبارزه با تهدیدها و خطرها را در سرخط اول رابطه‌های دو جانبه گذاشتند. از همکاری پرثمر در سمت‌های کلیدی سیاست بین‌المللی، منطقوی، مکالمه منتظم سیاسی در سطح عالی و همکاری در بخش تامین امنیت اظهار قناعتمندی کرده شد. جانب‌ها در جنبه سیاسی از همکاری با موفقیت ساختارهای بین تاجیکستان و اتحاد اروپا یادآور شدند. تاکید شد که رابطه‌ها در دایره مکالمه سطح عالی اوید به مسائل سیاست و امنیت، اینچنین واخوری قریب الوقوع وزیران کارهای خارجی آسیای مرکزی و اتحاد اروپا در دوشنبه میتواند به تحکیم همکاری جانب‌ها تکانی نو بخشد. در جریان ملاقات همچنین مسائل رشد و گسترش رابطه‌های گوناگون جنبه تاجیکستان با کشورهای اعضای اتحاد اروپا بررسی کرده شد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان ابراز داشتند که تاجیکستان برای همکاری زیچ با کشورهای اتحاد اروپا در ساحه تجارت و استحصالات صنعتی، اقتصادی، رقمی و اینوواسیا، تامین امنیت عضوقواری و انرژتیکی آماده است. کمیته همکاری و زیرکمیته اوید به همکاری میدانی مساعد برای بررسی مسائل همکاری تجارتی و اقتصادی نامیده شد. ذکر گردید که تاجیکستان با در نظر داشت ریشه‌های عمومی و رابطه‌های تاریخاً مقرر شده خلق‌های آسیای مرکزی بر رشد منبع همکاری در داخل منطقه افضلیت می‌دهد. ضمن ملاقات به تطبیق برنامه‌ها در دایره همکاری وسیع منطقوی از جمله در ساحه‌های سیاسی، تجارتی، اقتصادی، فرهنگی و گومانیتاری، اینچنین بر رشد رابطه‌ها در ساحه امنیت اظهار هوسمندی کرده شد. جانب‌ها ضمن بررسی مسائل امنیتی با تحکیم امنیت و ثبات در کشور ما، تمام قلمرو آسیای مرکزی و افغانستان پرزور کردن اقتدار مدافعی در سرحد تاجیکستان و افغانستان به خاطر تامین امنیت در منطقه توجه ظاهر کردند. نماینده مخصوص اتحاد اروپا اوید به آسیای مرکزی خانم تری هکالا نقش بارز جانب تاجیکستان را در حل و فصل مسائل‌های وابسته به آب و رفع عاقبت‌های تغییریابی اقلیم و تشکل اقتصادی سبز بلند ارزیابی کرده. برای من بعد نیز دستگیری نمودن تشبس‌های بین‌المللی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اظهار آمادگی نمودند.
امروز در شهر بروسل پادشاهی بلژیا اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با دبیر کل سازمان جهانی گمرک کنیو میکوریا ملاقات کردند. در جریان ملاقات حالت کنونی و دورنمای شریکی تاجیکستان با سازمان جهانی گمرک مورد بررسی قرار داده شد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان از سطح رابطه‌های ساری قناعتمندی کرده تاکید نمودند که حکومت جمهوری تاجیکستان از روزهای اولی صاحب استقلالی اصلاحات را در همه بخش‌های تجارت و اقتصاد عملی گردانیده ایستاده است و در این روند به تکمیل بامرام فعالیت گمرکی نیز توجه پیوسته ظاهر می‌گردد. اظهار اطمینان کرده شد که نتیجه این واخوری قدمی نوی در راه تحکیم و توسعه رابطه‌های ثمره‌بخش دوجانبه خواهد شد. جانب‌ها ضمن ملاقات مسائل مکمل گردانی ماموریت گمرک، نظام اطلاعاتی اتوماتیک کنونیده شده آن با تکنولوژی‌های معاصر، تجدید زیرساختار گمرک و رشد اقتدار ذخیره‌های انسانی را در ساحه فعالیت گمرکی محاکمه کردند. در این ضمن فعال کردن همکاری سودمند با سازمان جهانی گمرک برای بلند برداشتن اقتدار کسبی کارمندان نهاد گمرکی تاجیکستان ضرور شمرده شد. در ملاقات عملی سازی سندهای قبول شده در دایره سازمان از جمله کنونسیای بین المللی عاید به سوداگردانی و هماهنگسازی رسمیات گمرکی کیوتو سال 1973، سازشنامه عاید به سوداگردانی رسمیات سودا سال 2013 و مطابق نمودن کودکس گمرک جمهوری تاجیکستان به طلبات کنونسیا و سازشنامه ذکر شده بررسی کرده شد. قید گردید که تاجیکستان سال 2018 معیارهای باج‌های گمرکی واردات مطابق با استانداردهای سازمان جهانی سودا را قبول نمود. امتیازهای گمرکی و اندازی و دستگیری استحصال کنندگان مال‌های وطنی بر رشد استوار اقتصادیات ملی مساعدت می‌نمایند. آنها اینچنین به افزون گردیدن حجم استحصال مال‌های وطنی و بهتر نمودن فضای سرمایه‌گذاری زمینه گذاشتند. ضمن واخوری مسئله تکمیل قانونگذاری در عرصه تجارت و اقتصاد و عملی سازی سیاست دولتی دستگیری صادرات نیز محاکمه گردید. اظهار اطمینان کرده شد که گزارش پوره به استانداردهای بین المللی که از جانب سازمان جهانی گمرک تهیه و پیشنهاد می‌شوند با زیاد گردیدن گردش تجارت و قسم وارداتی بودجه دولت، اینچنین رشد مناسبت‌های اقتصادی با کشورهای همجوار و منطقه سهم ارزنده خواهند گذاشت. برنامه اخبار ادامه می‌دهیم. در شهر دوشنبه جلسه سیوم فاصلوی شورای مشورتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عاید به بهتر کردن فضای سرمایه‌گذاری برگزار گردید. در جلسه مذکور اعضای شورای مشورتی، راهبران و مسئولان وزارت و اداره‌های دخلدار، بخش خصوصی و شریکان رشد اشتراک نمودند. گزارش محمد علی سفر. در جلسه نتیجه های مانیتورینگ اجرای قرارهای جلسه دومی فاصلوی، رفت اجرای قرارهای جلسه 21 شورای مشورتی و دیگر مسئله های جاری شورا بررسی گردید. ضمن سخن افتتاحی معاون یکم سروزیر مملکت دولتعلی سعید تاکید نمودند که با تشبث اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت بهسازی فضای سرمایه‌گذاری و رشد بخش خصوصی و صاحبکاری اصلاحات کلی گذرانده شدند که نتیجه های نظررس داده ایستاده است. در جلسه فاصلوی شورای مشورتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عاید به بهتر کردن فضای سرمایه‌گذاری تاکید گردید که در پایام این ساله پرزیدنت مملکت دستور داده شد وزارت و اداره‌ها جهت جلب سرمایه مستقیم باز هم بهتر گرداندن فضای سرمایه‌گذاری و رشد صاحبکاری بخصوص جاری کردن رسمیات الکترونی بررسی و پیشنهاد اجازتنامه‌ها، حجت‌های اجازت‌دهی و سرتیفیکات‌ها برای فعالیت صاحبکاری و در این روند برطرف نمودن عامل‌های سوبیکتیوی فعالیت خود را گسترش دهند. مسائل اساسی که بررسی در اینجا دسترسی صاحبکاران و سوداگردانی رسمیات سودا بودند. دسترسی صاحبکاران با استفاده بری اندازبندی، با استفاده بری مناسبت‌های رقمی، یعنی که شفافیت گرفتن و اجازتنامه‌دهی. همچنین قید گردید که صنعت کنونی با سرعت مملکت هدف چهارم استراتژی اعلان گردیده برای رسیدن به آن تمام چاره‌های ضروری عملی شده ایستاده است. از جمله برنامه صنعت کنونی با سرعت جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2020-2025 با قرار حکومت مملکت از 27 می سال 2020 قبول گردیده امروز با مرام تطبیق کرده می شود. جمهوری تاجیکستان همچون مملکت رشد کننده دارای زمینه‌های واقعی رشد صنعت از جمله صنعت سبک، استحصال مسئله ساختمان، کارکرد محصولات
маҳсулоти кишоварӣ, саноати маъдан ва дар ин замина рушди истеҳсолоти миллӣ мебошад. Барои рушди соҳаи саноат як қатор барномаву стратегияҳо, нақшаи чорабиниҳо, аз ҷумла нақша чорабиниҳо оид ба ҷолибгардонии фазои сармоягузорӣ дар соҳаи саноат барои солҳои 2021-2023 қабул гардид. Дар натиҷаи татбиқи онҳо саҳми соат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ мунтазам зиёд мегардад. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон раванди бунёдкориҳо дар шаҳри Душанбе вусъат ёфта. Бо саҳми соҳибкорон роҳҳои маҳаллаҳо таъмиру навсозӣ карда мешаванд. Аз ҷумла роҳи ҳудуди маҳаллаи Испечаки ноҳияи Сино ба масофаи 3 километр то деҳаи Армуғони деҳоти Чорякорони ноҳияи Рӯдакӣ пурра мунфарш карда шуд. Гузориши Муҳиддини Муҳаммаддовуд ва Маъруфи Абдулло. тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар сартосари мамлакат бо маром идома дошта, ҳадафи асосии он беҳтар кардани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва бунёди инфрасохтори зарурӣ дар шаҳраку деҳоти кишвар мебошад. дар пайравӣ ба иқдому ташаббусҳои созандаю бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳоҷи Муҳиб Бобоҷонов ҳамроҳи писаронаш соҳибкорони ватанӣ Бегиҷон ва Раҳимҷон ба масофаи 3 километр роҳи ҳудуди маҳаллаи Испечаки ноҳияи Синои шаҳри Душанберо ки то деҳаи Армуғони деҳоти Чорякорони ноҳияи Рӯдакӣ тӯл мекашад, бо харҷи беш аз 2 миллион сомонӣ пурра мунфарш намуданд. ёдовар мешавем ки роҳи мазкур ҳанӯз соли 1988 сохта шуда таъмирталаб гардида буд. сокинон дар мавсими тирамоҳу зимистон аз ин роҳ бо мушкилӣ гузар мекарданд. махсусан дар фасли сармо рафту омад бо ин роҳ ниҳоят душвор мегардид. ин роҳ як роҳе буд ки мардум бениҳоят азоб мекашиданд. ҳатто дар фасли тирамоҳу зимистон кӯдакон ду муассисаи таълимӣ мактаби 86 ва мактаби 96 аксари хонандагон аз ҳамин маҳалла ҳастанд. имрӯз хонандагон бо як дили пур, бо як хурсандӣ, шукргузорӣ аз ин давлат, аз ин миллат. албатта ин тӯҳфа аст ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон. онҷое ки мо истодем ҳамагӣ як моҳ пештар як роҳи вайронае буд ки барои мардум рафтуомад бисёр мушкилоӣ вазнун меовард. дар бурдани бор ва кӯчаҳо хеле мушкил буд. чангу хок ва омадани замон ба хонаҳошон хеле мушкил меомад. дар рафти корҳои бунёдӣ қариб 30 нафар мутахассиси маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида бо маоши хуб таъмин шуданд. роҳсозони тоҷик бо истифода аз техникаю механизми бо иқтидор дар муддати як моҳ роҳи мазкурро бо риояи меъёрҳои роҳсозӣ бо сифати баланд таҷдиду навсозӣ карданд. бо бунёди роҳи ҳамвору обод мушкилоти чандинсолаи сокинони маҳаллаҳои номбурда ба пуррагӣ бартараф карда шуд. бояд тазаккур дод ки барои ҳаракати мӯътадили воситаҳои нақлиёт роҳи навбунёд бо паҳноӣ аз 7 то 15 метр сохта шудааст. дар рафти бунёди роҳ инфрасохтори зарурӣ аз ҷумла қубурҳои обгузар, ҷойборҳои бетонӣ дар ду канори роҳ насб гардида хатҳои уфуқӣ кашида шуданд. дар баробари асфалтпӯш намудани роҳ кӯчаҳои маҳалла чароғон карда шуда барои рафту омади сокинон шароити арзанда фароҳам гардидааст. як роҳе сохтанд ки ин роҳ роҳи байналмилалӣ бар ин аст. ба ду тараф роҳ мардум ниҳоят хурсанд ҳастанд. махсусан пирони кӯҳансол ҳамаи мусафедое ки дар ин роҳ фасли зимистону то аз баҳор азоб мекашиданд, имрӯз онҳо хурсанд ҳастанд. хурсанд аз он ҳастанд ки мо ватан дорем, мо Тоҷикистон дорем, мо роҳбар дорем, мо президент дорем. ва ман гуфтанӣ ҳастам ки бояд мо мардуми Тоҷикистон дар атрофи роҳбари худ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муттаҳид шуда дар ободии ин сарзамин ҳиссагузор бошем. бояд ҳар як кадоми мо, ҳар як шахсе ки дар ин ҷумҳурӣ, дар ин ватан зиндагӣ мекунад, шукргузор аз истиқлолият бошад, шукргузор аз ин роҳбар бошад. дар Тоҷикистони мо сулҳ, субот, тинҷӣ, амонӣ доимо поянда бошад. мавриди зикр аст ки дар раванди созандагию бунёдкориҳо соҳибкорони ватанӣ оилаи Бобоҷоновҳо саҳми босазо гузошта дар деҳоти Боқӣ Раҳимзодаи ноҳияи Рашт ба масофаи 14 километр роҳ бунёд карда ба истифода супориданд. дар деҳоти Сари Хосори ноҳияи Балҷивон низ бунёди як пули мошингузар бо дарозаи 110 ва паҳнои 6 метр ва ҳамзамон сохтмони роҳи автомобилгард дар ноҳияи мазкур ба масофаи 20 километр бо паҳнои 8 метр
ҷараён дошта дар арафаи анҷомёбӣ аст. айни замон бунёди роҳи мошингард аз деҳаи Сайёд то новакандози ноҳияи Варзо бошад, дар минтақаи душворгузари Кӯсор ба масофаи зиёда аз 6 километр бо маром идома дошта, дар баробари сохтмони роҳ аз деҳаи Сайёд то новакандоз хати интиқоли нерӯи барқ ки сокинони маҳаллаи мазкур солҳои тӯлонӣ ба он дастрасӣ надоштанд кашида мешавад. ҳамин тариқ саҳми ин оилаи саховатпеша дар баробари саҳмгузорӣ дар корҳои ободонию бунёдкории мамлакат, инчунин бо расонидани кӯмак ба оилаҳои ниёзманду камбизоат ва майёбон низ назаррас аст. зимнӣ ба истифода додани роҳи деҳаи Испечаки ноҳияи Синои шаҳри Душанбе то деҳаи Армоғони ноҳияи Рӯдакӣ таъкид гардид ки дар партави сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо соҳибкорону шахсони саховатпеша бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи кору зиндагӣ барои сокинон ва меҳмонони пойтахт ташаббусҳои беназирро дар амал татбиқ менамоянд. далели рӯшани ин гуфтаҳо бунёди роҳи ҳудуди маҳаллаи Испечаки ноҳияи Сино то деҳаи Армоғони ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. минбаъд сокинон дар ҳамаи фасли сол аз ин роҳ бемамоният истифода мебаранд. бо дар назардошти он ки роҳ бо заҳмати зиёд бунёд гардидааст ва аҳамияти ҳаётан муҳим дорад, сокинонро зарур аст ки барои солиёни зиёд истифодабарӣ роҳро тозаю озода нигоҳ доранд. идомаи ахбор. дар натиҷаи фаъолияти касбӣ ва пурмасъули кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе раванди фаъолияти гурӯҳи махсусан калони трансмилӣ ошкор ва пешгирӣ карда шуд. дар ҷараёни амалиёти оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз ҷониби милитсияи шаҳри Душанбе аз гурӯҳи муташаккили нашъатҷалоби трансмилӣ миқдори зиёд наздики ним тонна маводи гуногуни нашъовар дарёфт ва мусодира гардид. гузориши ҳамкорони мо аз натиҷаи амалиёти оперативӣ. гардиши ғайриқонунӣ воситаҳои нашадор ҳамчун ҷинояти муташаккили зидди инсонӣ муаррифӣ гардида, онро қонунҳои милливу байналмилалӣ ҳамвора маҳкум менамоянд. аз ин ҷост ки вазорати корҳои дохилӣ дар хатти аввали муборизаи гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир қарор дорад. ошкору дастгирсозии якчанд гурӯҳҳои муташаккили нашаҷаллоб дар солҳои охир собит сохт ки кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дар самти мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор таҷрибаи кофӣ пайдо намуданд. ин аст ки ахиран боз фаъолияти пинҳонии як гурӯҳи муташаккили нашаҷаллоби трансмиллӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе таҳти коркардҳои оперативӣ қарор дода шуда. дар натиҷа 6 нафар боздошт ва миқдори махсусан калон наздики 500 килограмм воситаҳои гуногуни нашадор дарёфту мусодира карда шуданд ки давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ чунин натиҷаи корӣ бесобиқа арзёбӣ мегардад. ин гурӯҳи муташаккили нашаҷаллоби трансмиллиро як нафар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуллоев Азизулло Файзуллоевич санаи таваллудаш 10 декабри соли 1975 сокини шаҳри Душанбе кӯчаи Зарафшон соҳибкор оиладор соҳиби 4 фарзанд қаблан соли 2005 дар Федератсияи Россия бо моддаҳои 159 қаллобӣ ва 228 муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадори кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия суд шудааст. таъсис дода дар ҳайати он шаҳрвандони як қатор кишварҳои хориҷиро муттаҳид ва масири қочоқи воситаҳои нашадорро то ба кишварҳои дури хориҷӣ расонидааст. номбурда воситаҳои нашадорро дар ҳаҷми махсусан калон тавассути аъзоёни дигари ин гурӯҳ аз ҳудуди ҷумҳурии исломии Афғонистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намуда, минбаъд тавассути кишварҳои ҳамсоя ба давлатҳои Аврупо интиқол медодааст. дар натиҷа кормандони мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе ҷиҳати ошкору муайянсозии нафарони мусоидаткунанда ва интиқолдиҳандагони воситаҳои нашадор маҷмӯи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ва амалиёти калонҳаҷмро таҳия ва амалӣ намуданд. дар маҷмӯъ аз ин гурӯҳи муташаккили нашаҷаллоби трансмиллӣ наздики 500 килограмм воситаҳои нашадор мусодира гардид ки ин миқдор маводи мухаддир дар бозори сиёҳ зиёда аз 6 миллион доллари амрикоӣ арзиш дорад. таҳлил ва омӯзиши парвандаҳои ҷиноятӣ нишон медиҳанд ки гурӯҳҳои муташаккили нашаҷаллоби трансмиллӣ барои амалисозии ҳадафҳои ғаразноки худ ва пинҳон намудани маблағҳои аз ин ҳисоб ба даст омада ба тиҷорат ва дигар намуди фаъолиятҳои ҷамъиятӣ машғул шуда худро дар ҷомеа ҳамчун нафари саховатпешаву соҳибмақом муаррифӣ месозанд.
аз ҷумла роҳбари ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмиллӣ абдуллоев азизулло низ бо ташкили занҷираи ҷиноятӣ ва шабакаи қочоқи маводи мухаддир боигариҳои зиёде ба даст овардааст. дар идомаи пешбурди корҳои оперативию тафтишотӣ аз ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмиллӣ 6 адад автомашинаҳои гуногунтамға ва гаронарзиши хориҷӣ ба маблағи умумии 1 миллиону 784 ҳазор сомонӣ махсусан аз худи роҳбари гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмиллӣ абдуллоев азизулло маҷмӯи моликият ба маблағи умумии 18 миллиону 330 ҳазор сомонӣ ҳамчун молу мулки бо роҳи ҷиноят ва аз ҳисоби фурӯши воситаҳои нашадор ба даст омада ба ҳабси молу мулкӣ гирифта шуданд. айни замон 6 нафар роҳбар ва аъзоёни ин гурӯҳи муташаккили нашаҷалоби трансмиллӣ дастгир ва нисбати ҳамаи онҳо тибқи талаботи моддаҳои 200 қисми 4, 289 қисми 5 ва 262 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда чораҳо барои дастгиркунии 2 нафар аъзоёни фаъоли ин гурӯҳ ки барои ҳамдастӣ дар ҷустуҷӯ қарор дода шуданд идома дорад. тамошобинони гиромӣ, шоми имрӯз соати 20 нашри муфассали барномаи масири қочоқ мусодираи 500 килограмм воситаи нашъадор оид ба дастгир шудани гурӯҳи муташаккили қочоқчуни трансмиллӣ манзуратон мегардад. дар ҳамин ҷо мо бо шумо хайру хуш мекунем. саломат бошед.